Таваҷҷӯҳи бародарон ва хоҳарон, барои чиптаи ҳавопаймо ва дар вақташ дастрас кардани самтҳо дар корӣ метавонед ба рақамҳои зерин муроҷиат кунед. Ин нуқтаи чиптафурӯшӣ аз тафтиш гузашта бо нархи арзон ва дастрас ба шумо пешкаш мекунад ва метавонед тарзи электрониам дастрас намоед. Дар Viber, WhatsApp, имо нусхаи паспорт ва ҳуҷҷатҳои даркориро барои чиптагирӣ равон кунед ва пулро ба картаҳои онҳо гузаронда чекашро гум накунед. Аз хона набаромада чиптаро дастрас мекунед. Масъалаи ҳуҷҷатҳо ва нофаҳмиҳои мигратсионӣ агар дошта бошед, муроҷиат кунед, ин бародаро роҳҳои ҳаллашро мефаҳмонад. Ва агар марзҳои Беларусия ва границаи наздик рафтан омадан бошад, билетҳои арзонам меёбанд. Агар ягон камбудӣ, норасоӣ аз мо шавад, метавонед дар комментария ё ба худи мо нависед, мо ҳал мекунем. Рақамҳо дар рӯи экран, метавонед занг занед. Барои гузаштани граница аз Москва то Қазоқистон компанияи мо барои шумо. Компанияи мо шуморо бурда соқу саломат ва меоранд. Мошинҳои замонавӣ дорои Wi-Fi бепул. Хуби компания дар он аст, ки шуморо барои гирифтани ҳуҷҷатҳо ҳам кӯмак мекунад. Шахсое ки айноми канали Беминнат гап зананд, 500 рубл скидка, номерош дар рӯи экран, ҳатман занг занед. Салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Беминнат. Хуш омадем, бародарои азиз. Имрӯз баҳри шумо якчанд мошинои фурӯшӣ пешкаш мекунам. Пешаи видео сар кардан дар видео лайк монед, дар канал подписаться кунед ҳатман ва видеоро поделиться кунед дар имо, Viber, WhatsApp, то ин ки кори мо пеш равад ва мо ҳар рӯз видеои навбанав баҳри шумо пешкаш кунем. Хеле ба дар канал видео набад, имрӯз пас бародаро ҳар рӯз видеои навбанав пешкаш мекунем. Ҳатман дар канал подписаться кунед, дар видео лайк монед ва ба ҳазур видеоро тамошо кунед. Рафтем. ВАЗ 2115, соли бароришаш 2008 сол, мотор 1.6, коробка механик, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 28 0 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 935 80 02 09, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ба хоҳиши якчанд подписчикҳо хостанд, ки мо Opel 2 тира ба навор бигирем, яъне дар ҳолати бениҳоят хуб ша. Ина марҳамат, бародаро, соли бароришаш 2000 сол, мотор 1.6, коробка механик, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 37 0 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 907 76 50 50, номерои Тоҷикистонанд, метавонед занг занед. Opel Astra J, соли бароришаш 2001 сол, мотор 1.6, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 39500 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 909 94 03 00, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, метавонед занг занед. Opel Astra J, соли бароришаш 2001 сол, мотор 1.6, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 35 0 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 904 08 58 58, номерои Тоҷикистона, метавонед занг занед. Opel Hatchback, соли бароришаш 1996, мотор 1.6, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 26500 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 887 00 00 38, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, метавонед занг занед. Opel фурӯшӣ, соли бароришаш 1992, мотор 1.6, коробка механик, бензини холӣ. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 22 0 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 904 08 01 81, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, метавонед занг занед. Opel Astra J, соли бароришаш 1999, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 32 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 904 47 27 27, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, метавонед занг занед. Дар видео лайк монед ва видеоро то охир тамошо кунед, дар канал подписаться кунед ва фикрҳои худтонро ҳатман дар комментария нависед. Марҳамат, боз як Opel Astra J фурӯшӣ, соли бароришаш 1999, коробка механик, мотор 1.6, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 33 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 939 87 30 03, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Якчанд бародаро хостанд, ки мо компрессора, Мерседес компрессора ба навор бигирем. Ина, марҳамат, соли бароришаш 2001 сол, мотор 2.4, коробка механик. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 37 500 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 777 08 07 37, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, метавонед занг занед. Мерседес Бенз, соли бароришаш 1998, мотор 1.8, коробка автомат, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 65 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 934 30 44 22, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Opel Duty, соли бароришаш 1999, мотор 1.6, коробка автомат, газ бензин. Мошин дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад, нархаш 32 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 92 967 0010, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, метавонед занг занед. Якчанд бародаро хостанд, ки мо Тикора ба навор бигирем. Ина, марҳамат, ёфтем. Соли бароришаш 1996, мотор 09, коробка механик, бензини холӣ. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 25 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 919 14 46 46, номерои Тоҷикистонанд, метавонед занг зада ва харидорӣ кунед. Ба хоҳиши якчанд подписчикҳо хостанд, ки мо Toyota Corolla-ро ба навор бигирем. Ина, марҳамат, соли бароришаш 2001 сол, коробка автомат, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 45 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 985 51 31 31, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Ба хоҳиши якчанд подписчикҳо хостанд, ки мо Шевроле Лассетия ба навор бигирем. Ина, марҳамат, соли бароришаш 2006 сол, мотор 1.6, коробка автомат, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 28 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 501 16 65 77, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, метавонед занг занед.